салом алейкум я борига мардуми шарифи Тоҷикистон. Видеобарашини ман як бори дига именно барои Муҳаммад Иқбол Садриддин. Именно барои Муҳаммад Иқбол Садриддин. Як соли 3 моҳ пеш ман як видеобарашини када будумат. 1 миллион зиёд мардуми шарифи Тоҷикистон тамошо кард. Меки ту гирехтӣ. Боз як бори дига видеобарашини. Агар ту нагрезӣ, мавзӯъ тамон бояд як одам байнда бидроя, ранги дига давлато, мо эфирда мебурем, гап мезанем. Пус мардуми шарифи Тоҷикистон ҳақ аз ноҳақ бифаҳмон. Ман мехоҳам даҳани тура хаб дуронам. Ман мехоҳам тура унижат кунам дар прямой эфир. Ман мехоҳам ки ай рожаи ҳароми ту арақ бичакам. мефаҳмӣ? Ман ира мехоҳам. Я дисти ман мия. Ту агар оппозитсия бошӣ, ман яка гражданини Ҷумҳурии Тоҷикистон тайёрам ки қатъи бибурам эфирда гап занам. Хорошо?